салом дӯстони азиз, имрӯз мо дар чорабинии миллии фэшн шоу қарор дорем. Аз рафти ин чорабинӣ мо ба шумо гузориш таҳия мекунем. Моро ҳамроҳ бошед. санаи 28 феврал дар кӯхи наврӯз чорабинии миллии фэшн шоу 2025 ҷилаи рангҳо баргузор гардид. дар чорабинии мазкур дизайнери шинохта Хуршед Сатторов бо намоиши коллексияи нави чакан ҳунари хешро пешкаш намуд. салому алайкум, ман Хуршед Сатторов, тарроҳи либос аз Тоҷикистон ва имрӯз чорабиние ки дар инҷо баргузор шуда истодааст ном гирифтааст миллии фэшн шоу. намоиши либосҳои миллии тоҷик дар шакли қадима ва ҳам замонавӣ. мақсад аз ин чорабинӣ ин аст ки мо бояд дар байни мардум аз таърих ва тамаддуни миллати бои тоҷик бештар ва бештар либосҳои нав ба нав омода сохта ва пешкаши ҳаводорони муд гардонем. ва имрӯз дар ин барнома як 8 дизайнер либосҳои худро ба намоиш мегузоранд ки ин боз як имконият аст барои тарроҳони нав ки мехоҳанд дар ҷодаи муд ва либос ҳунарнамоӣ намоянд ва ба ҳамаи онҳо барори кор мекунанд. инчунин дизайнерони дигар Фарида Стайл, Зулфи Назарова, Гулинур, Лайло Ҳабибӣ, Райҳон Олимӣ моя коллексия намунаи либосҳоро пешкаши меҳмонон намуданд. бояд гуфт ки куртаи чакан ҳамчун либоси занонаи тоҷикӣ таърихи ҳазорсолаҳо дошта шӯҳрати беандоза ба даст овардааст.